алейкум дӯстони азиз. Бо кору борум тенҷ бачи. Чанд қаши вайрон буданд. Соси мошинчаро тамошо кунед, нақл мекунам. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам тамошо кунед. Volkswagen Polo 2017. Я бинед тамоман мошинча чиста молодёжная якне. Ти диско я би як чиз. Бо агар я чизга бовар накунед ки механика ё нигахне. Дӯстони азиз, ина и рамзи Тоҷикистон задагӣ. Ахиб гулуштиро бини. И тамоман молодёжный бомбический караги. Оз даранша. Эй, кожный салон ай. Кожный салон, дӯстон. Салонш кожный. Дӯстони азиз, як чизи ҳайратовараш яки ҳамин механика мебинед 2017 бо старт стоп ай. Ака дар нақша нишон метем. Илтимос лайк камуне сагра чако. Якне им просто и бомба кадаге бомба дӯстон. Якне завадид. Мотора ина бо чӣ меган? Экран телевизор задагӣ бо иҷа шаблам истраё буда навдидум. Старт стоп дида ина бари рул. Старт стоп. Ҳама шароитош тенҷ. Э сагираҳои хеле мошин хёл мекунам намиёве. И барои ҳамин молодёжҳои бачаҳои хеш тамоман чики-пики караги полностью якне. Дӯстони азиз, нархи чанд мека? 750 мега бо чақчақ мекунад. Бачаҳои хеле мошин хёл менам ба ин наздикиҳо дидагӣ нести. Барои чиста деҳқонӣ чотка бомбический караги. Ина хидам ина мошин дӯстон бо наги айҷоя. Бибинед расми шере мақом лақам. Хулоса тенҷи бад караги. Аллоҳ шоид агар рози хидам шум медоштум сум мегирифтим баш. Ки тоза нигоҳ караги. Як хазайн дора. Касе бигираш дуюм хазайниш мешавад. Дануми бачаҳои тоҷикай и дискош бинед дискош хидаш хол мекунад 80-90 ҳазоран. Ина мошинашун ту додам. Айқа деҳқонӣ, айқа гап чапи зур, айқа мошини беҳтарин намешавад. Я пешуй мешавад багажшо камиҷа. Куиш ки багажак бу. Ина багажакаш. Эй бачо, дигахни багаж тоза. Чиё ки капота учко, мотора бинам. Дигахни мотора бинам. Дигахни дӯстони азиз. Бача. Ай ҷадмад як ранги чӣ кор кардааст. Пешгае ки зимистон гарм мешад пешку. Чик ина. Хуб барори кор акаҷон сорша ҳайш ки. Ина бачаҳои азиз. Видео дуруста омади. Хаки мошинча ҳам хеле 750 мега бо чақчақ мекунам. Мумкин 700 метахамис. Схани ширин ина. Якне бо тормозора мешкад як чен мена. Ҳай ҷадмари бо аловаг мечуша. Барори кор кушоиш кор. Мошина. Зангиш бизани. Худо нигаҳдор.